машқҳои дастаҷамонии худро дар хориҷи кишвар баргузор кунад. онҳо ба бозиҳои мавсими имсола дар майдони ки ҳар ду даста фикр мекунам омодагии хеле ва хеле ҷиддӣ ҳам диданд. Истиқлол ҳайати худро ва мебинем ки он бозигароне ки ба ҳайати дастаи Истиқлол даъват шуданду имсол аллакай бо ин даста шартнома сармураббии дастаи Хуҷанд футболбозоне ки мавсими гузашта дар ҳайати ин даста Ислом Тошпулотов, хуб Артём Сердюк, футболбозони дигар ҳам буданд. ва асаси муҳимаш ки имсол Истиқлол баргардонид яке аз сутунҳои асосиро ки дар мавсимҳои қаблӣ дар ин даста бозӣ мекард Денис Беганович якбора бозигузорӣ мекунанд. Алишер Ҷалилов партоб ба ҷаримагоҳ ва бисёр мувофиқи дасташ фароҳам хоҳад овард. мебинем партоби ӯро, партоб хеле баланд ва мувофиқ. инҷо зарба бисёр хуб ҳам зада шуд. ин Манучер Ҷалилов буд, дӯстони азиз, ки қаблан Хуҷанд гузаштанд, ки мавсимҳои гузашта дар дастаҳои гуногуни кишвар бозӣ мекард. ҳоло имконияти хуби голзанӣ барои тими Истиқлол ва гол. чӣ гуна озод дар назди муҳофизатгарони дастаи Истиқлол. Манучер Ҷалилов дарвозаи Хуҷандро рахна мекунад. бо пои чап Манучер Ҷалилов ин ҳолатро рафт кард. инҷо хато аз худи муҳофизатгарони дастаи Хуҷанд. Фирдавс Абдусалимов мавқеиятро аз даст дод. Даврон Эргашев, Фахриддин Аҳтам, умуман муҳофизатгарони дастаи Хуҷанд дар ин ҳолат шуморашон камтар буд назар ба бозигарони дастаи Партоби Қараев ба ҷаримагоҳ ва зарба зада мешавад. инҷо бораи дастаи Хуҷанд ба ҳисоб мерафт. идомаи ҳамлаи дастаи Истиқлол. Лисо Деҳқонӣ, ҳаракатҳои ӯ, партоб ба ҷаримагоҳ. Далер Баротов. инҷо ишора мешавад ки бозигари Истиқлол қоидаи бозиро муқобили дарвозабон шароити хуби молияш медаванд. идомаи ҳамлаи дастаи Хуҷанд. Сергей Сканьон ва як зарбаи сахти Тошпулотов. нофаҳмӣ инҷо дар ҷаримагоҳ миёни футболбозон ба миён омад. хуб биё тарҷума мекунем. Девид Маутов ва Табрис Исломов буд. бо китф тела дод. хоб мебинем ин лаҳзаро. як бори дигар ҳоло агар комилан муносибаи дигар намоиш медиҳад Комолафе будааст. ман мазорат мепурсам. Шон Пол Комолафе. Девид Маутов набудааст. корти зард нахустин дар мавсими имсолии чемпионат ба футболбози дастаи Хуҷанд нишон дода мешавад. ирсол мекунад. капитани дастаи Истиқлол сурати хеле ва хеле баланд мегирад барои идомадони ҳамла. як ирсоли дигар ба ҷаримагоҳи дастаи Хуҷанд ва Даврон Эргашев. хуб Фирӯз Қараев тӯбро ба ҷаримагоҳи дастаи Истиқлол ҳамо медиҳад. партоби баландиё ва инҷо вазъияти хавфноки дастаи Истиқлол ирсол кард. Тошпулотов ирсоли навбатӣ ва Муҳриддин Ҳасанов ҳоло тӯбро аз даст медиҳад. довар ишора мекунад ки ҳамла ба дарвозабон будааст. Окоро, Даврон Эргашев. як зарба аз масофаи дур ва бисёр хавфнок зарбаи ҳамлаи бозигарони дастаи Хуҷанд. Артём Сердюк зарба мезанад ва барои Муҳриддин Ҳасанов хеле ҳамлаи навбати бозигари дастаи Истиқлол. Масур Ғафуров фурсат ҳаст, зарба мезанад аз ҳамин мавқеъ ва Далер Баротов. партоби Алишер Ҷалилов ва имконияти хуби голзанӣ барои бозигари партоби ӯ. Муҳриддин Ҳасанов дақиқаи ҳафтум ҷараён дорад ва садои иштаки довар аз анҷоми бозии даври